чаро бо ҳамин қадар имконияте ки дорен UFC намеравед? условие ки мара исия мета ҳеҷ вақт UFC барои ман дода наметавонад. Ман яташ мезанам, ам таги чашмаш сиёҳ мешава. Вай пагашта туй дошта. Пул ки меёри дигам ҳия бачам зада меги. Ма вая мағлуб карда будам. Ҳозир дар финале. Тоҷика инсон ҳисоб намекардам. Ҳозир ислам ай ҳабибда сахтар бигем. Мухлисои тоҷик яке аз мухлисои беҳтарин ҳастанд. Чӣ шуд ки як бора дар карьераи шумо мағлубиятҳо сабт шуданд? дуруд дӯстдорони варзиш, имрӯз мо ба барномаи Варзиш Плюс размкореро даъват кардем ки муҳорибаҳояш муҳорибаҳои беҳтарини сол эълон мешавад. худаш низ яке аз беҳтарин варзишгарони ташкилоти ACA аст. меҳмони имрӯзаи барномаи Варзиш Плюс Аъзам Ғафуров аст. муҳорибаи охирини шумо муҳорибаи сол эълон шуд. бо вуҷуди оне ки дар ҳамин ташкилот муҳорибаҳои хуб бисёр буданд, чаро маҳз муҳорибаи шуморо интихоб карданд ва муҳорибаи сол эълон карданд? На танҳо ҳамин ахирон муҳорибае ки мо кардем муҳорибаи сол буд. Якумин муҳорибае ки мо соли 2018 бо Имран Букуев ки барои камарбанд буд, ин ҳам яке аз муҳорибаҳои сол эълон шуда буд. баъди соли 2021 бо Мансур Хатоев дар лигаи ӯ вақт лигаи Ахмад буд, қати Имран Букуев. вақте ки абидиният карданд ду лигара дар ACB соли 2021 бо Мансур Хатоев ҳам муҳорибаи сол эълон карда буданд. аз ҳисоби ҳамин зрелищни мегӯянд ба забони русӣ ки стойка бисёр ҷанг мекунем, ба ҳамин хотир муҳориба хеле бисёр ҳам ҷолиб писанд меоянд барои мухлисо. муҳорибаи такрории шумо бо Алан Гомеш ки як бор қатшивоҳ хӯрда буден, мутаассифона шикаст хӯрден ва ин навбат бояд қатъан вомехӯрден, аммо муҳориба барпо нашуд. аммо фарз кунем агар ҳамин муҳориба барпо мешуд, мо метавонистем бигӯем ки дар ҳамин муҳориба ҳатман Аъзам Ғафуров ғолиб меомад? ака мо боварии 100% қатъӣ гуфта наметавонем, барое ки якумш ин варзиш аст. муҳорибае ки якуме ки мо бо Алан Гомеш ҳамчун мо якум раунд ки мо аз худ кардагӣ будем, як ударе ки мебиёяд мисол нохост рақиб мисол пирӯз гардад. ба ҳамин хотир мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Не ки мо аз тамринҳои худмон боварӣ доштем, аз лагерҳое ки тамрин гузашта будем, мо 100% боварӣ доштем. Не ки то шуде ки дар бой чӣ мешид, ба ҳеҷ чиз гуфта намешад. масалан ҷанг дар росто камтар мушкилтар аст, хавфноктар аст, хатарноктар аст аз оне ки дар замин масалан партер кор мекунанд. барои чӣ шумо маҳз ҳамин ҷиҳати хатарнокиша интихоб кардед? хислати ма дар зиндагӣ ки беғайр аз варзиш, хислати ма худам, характери ма худам ҳамин хеле ки ма ҳамавақт ҳаракат мекунам ки ҳамун барои худам чиёи душвора қабул роҳҳои сахттарин қатъӣ роҳҳои сахттаринро интихоб кунам. ман ҳамин хел характер ҳамин шахсан дар зиндагиам гем ҳамин хеле роҳи осон барои ман роҳи осон намекунам. акам хел характер бигем дар ҳамин аз кӯдакӣ ҳамин барои мо чӣ хел бигем хислат шудагие. имконияти худатонро чӣ гуна мебинед? ин навбат метавонед ки ҷоизаи ҳамин $1 миллион ки аст дар гран-при финали ACA ҳамро ба даст биёред? инҷо ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. Не ки чӣ хеле бигем ҳозир дар уже финалист муайян шудагиай. финалист ки мо пеш аз муҳорибае ки қатъи армян баромад карда будем, ма вая мағлуб карда будам. ҳозир дар финале мисол бигем ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. як муҳориба кард вале финал баромад. мо якта баромад кардем полуфинал выход за финалда
сапери ки мо алан гомеш ба саломатиш ки хуб нашуд дар вазнкашӣ наомад бои мо атмини чарч шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин мо варзишгар бояд аз тамринҳои худаш бояд боварӣ дошта бошад. мо худо ба шукр ки мо тамринҳои беҳтарин гузашта будем, мо аз худмон боварӣ доштем ки мисол тамринҳоамон хуб гузашт, лагерҳое ки мо гузашта будем беҳтарин гузашта буд. Ба ҳамин хотир ака дар бои чӣ шуданаш ба ҳеҷ кас маълум нест. шуморо чӣ ба варзиш овард? Чӣ маҷбур кард ки умуман шумо варзишгар шавед? Ростӣ ман айёми кӯдакӣ ман дар яке аз ноҳияҳои дурдастарин ноҳияи Муъминобод, деҳаи боз Шамсиддин Шоҳин мегӯянд, дар ҳамонҷо ман ба дунё омадагиам. Ҳамонҷо айёми кӯдакӣ, талабагӣ дар ҳамонҷо гузаштагӣ аст. Дар онҷо шароитое ки мақсад чӣ хеле ки зал гем хеле шароито ки набуд, ягон ҷо тамрин кардан, машқ кардан шароито набуд. Хай бисёртар мо худмон ҳамин чизои худсоз груша мекардем, мисол гантел, ҳамин чизо худмон соз мекардем. ҳавас буд дар ҳамин кӯдакӣ. Дар кӯчаҳо хай ҳар як фарди тоҷик ҷанг қад калон шудагиҳа, бисёр ҷанг мекардем, хулиганӣ мекардем, мегаштем. Не ки ҳавас ҳам турник месохтем, худмон груша соз мекардем дар хона. ҳамин айёми кӯдакӣ буд ҳамин чиз. Вақте ки соли 2010 мо ба Федератсияи Россия дар донишгоҳи кишоварзӣ дар онҷо ки дохил шудем, аз ҳамонҷо уже мо айпаи толорҳои варзишӣ кофтем. ҳамин дар наздикии академиямон як толори варзишӣ буд ки дар ҳамонҷо якумин мо барои худмон бигем саломатии худмон сар карда будем. Дар ҳеҷ хел дар хаёлмон набуд ки то ин дараҷаро, то ин мусобиқаҳои муҳорибаҳои омехта баромад кунем. Яки сабабаш дар ҳамон буд ки бо яке аз сабабҳош ки мо вақте ки дар донишгоҳ дохил шудем, дуҷа тамоми миллатҳо буданд, чӣ доғистониҳо буданд, чеченсҳо буданд, мисол армян, дигар миллатҳо буданд. Мо вақте ки дар наздикии хобгоҳмон майдончаи футбол буд, ҳамонҷо мерафтем бозӣ мекардем. Ҳарчанд ки забонро намедонистем, дигар миллатҳо меомаданд, чӣ хел бигем издиватса мекарданд. Мисол тоҷика инсон ҳисоб намекарданд ё пасттарин сифати инсон ҳисоб мекарданд. Мисол ҳамин тоҷико ҳамин Азияро бигем да мақсад, чӣ узбек шуд, чӣ тоҷик шуд, чӣ қирғиз шуд, ака ва ё мисол доғистону чеченс, ӯ миллатҳо хичона бо баландтар ҳисоб мекарданд бигем да. Барои ҳамин мо номусмон меомад. Мисол ҳарчанд ки забонам намедонистем, мо ба ҳамин зӯриву ба ҳамин ҷангу чӣ мо ҳаракат мекардем ки мисол ҳамин мо бифаҳмонем ки мисол миллати тоҷик ҳаст, и тоқа гастарбайтер нестай, тоқа мисол дворник нестай, мисол ин миллатие ки мисол таърихи қадим дора. мо вообще як миллати бузург ҳаста. Ба ҳамон хотир ва ё Тоҷикистона хай солҳои 2010 то 2015 мо вақте ки дар онҷо мехондем, ӯ вақт варзишам муҳорибаи омехтаам кам буд, бигем ки набуд. Ба ҳамон хотир кам медонистанд моро тоҷикҳо, Тоҷикистонро мисол ҳамхел фикр мекарданд ки меоянд кор мекунанд, дворник ягон корои ҳамхел чӣ мераванд барои заработӣ ки меоянд. Намедонистанд ки мақсад доранд тоҷикҳом одамое ки дастойни ҳастанд. Ба ҳамон хотир моро номусмон меомад. ҳамин рафторҳои аморо мо қабул намекардем бигем. Ба ҳамон хотир қатъишон ҷанг мекардем. ҳамун даже хеле ҷангҳои калонам шуда буд ки ягон ҳолати шудагӣ аст, масалан аз чӣ ҳисоб ҷанг кардем, бо киҳо буд? Мо дар ҳамон хобгоҳ бигем як вақте рафтани мода 150 та донишгоҳ бурдагӣ буданд. Ба ҳамон хотир мо дар ҳамон наздикии хобгоҳ майдончаи варзишӣ буд. Дар ҳамонҷо чӣ хел бигем то мо рафтана уҷа ҳамон як-ду дигар миллатҳо буданд. ҳатто ҳамон русҳоро ҳамхел бигем издиватсашон мекарданд. Мехостанд мемонданд бозӣ мекарданд, намехостанд намемонданд. ҳамхел рафторои бад мекарданд. чӣ хел бигем кибр доштанд, такаббур буданд. мо ин чизоро медидем,
қабул намекардем. Баъд ба ҳамин хотир чанд бор ҳам хеле ҷангҳои калон шида рафт. Баъд дар масҷидҳо ҳам эълон кардан ки мақсад ҳам хеле ҷанг накунем. Мисол дар университетҳо ҳам ҷанг мекардем ба хотире ки номуси мо чиз намекард ҳамин рафторои амора. Ба ҳамин хотир чанд вақт ҳам хеле ҷангҳои калон ҳам шид рафт. ҳатто ба мақомотҳои дахлдор ҳам омада чиз карда гирдан. Ба ҳамин хотир баъд мо охир ба мақсаде омадем ки мо агар ҳам хеле дар кӯча ҷанг карда гардем, моро мисли дигарон ҳамн давлат ё аз донишгоҳ хориҷ мекунанд, ронда мекунанд. Ба ҳамин хотир ман шахсан худам ба хулосае омадам ки ман бояд миллата ба ҷанг не, мисол ба кӯча не, ман бояд як хеле мақсад нишон бидам ки ба як роҳе ки миллат фахр кунад, мисол давлат фахр кунад. Мисол ба ҳамин хотир ҳамин роҳи варзиша қабул кардем. аввалин муҳорибаҳои ғайрикасбитон ёдтон даст? Дар куҷо буд? Чӣ хеле мегузашт? Бале, ман якумин бор вақте ки ман зал толори варзишӣ дуромадам, устоди аввалин ман Михаил Рагушин буд. Рости шароитам қа хуб набуд, не ки ман завқ доштам, беҳад ҳавас доштам ҳамин варзишда. 3 моҳ да мо аввал группҳои хеле навичок бигем, хеле гурӯҳе ки буданд ки профессионалӣ буданд, бо навичоко буданд. Моро дар группи ҳамин навичоко мондагӣ буданд. Манш мекардам ман кӯдако қатӣ. Ман ӯ вақт уже донишгоҳ дар студент мехондам. Мара номусум меомад ки қатъи кӯдако мегуфт, ҳарчанд устодам мегуфтам ки хай мара бигзаронем чи ба гурӯҳи профессионалӣ, мегуфт не, то баромад накунӣ. 3 моҳ машқ кардем. Дар муддати 3 моҳ мусобиқаи шаҳрӣ шуд. Дар мусобиқаи шаҳрӣ мара устод гуфт ки агар ҷо бигирӣ мо тура мегузаронем. Дар 3 моҳ ман ҷои аввал гирифтам. Якумин мусобиқае ки дар ғайрикасбӣ ки буд, ҷои аввал гирифтам. Баъд мана бар гурӯҳи чи калоно гузарондам. Баъд ҳаминҷа хай бо калоно опитшон дигар таҷрибаи хуб, таҷрибаи беҳтар доштанд. ҳамунҷо ҳам хай ҳаракат мекардем ки ҳамин аз ҳамо ёд гирем як чиза, не ки дар муддати 1 сол 2 сол уже мусобиқаҳои чӣ баромад мекардем. Дар Русия баъзан вақт дар ҳамин кӯчаҳо ҷанг мешавад, мусобиқаҳое ҳастае ки дар кӯчаҳо мешаванд. Ягон бор иштирок кардем? Масалан дар кӯчаҳо не, дар толорҳо буданд. Дар толорҳо любительски меган, муҳорибаҳое ки дар ғайрикасбӣ мо бисёр баромад кардагем. Ман на танҳо аз якчанд намуди муҳорибаҳо баромад мекардам, беғарз ки ҳамин гӯштин. Уҷа буд бокс буд, кикбоксинг, ушу санда, тайский бокс, бо армейский рукопашный бой, кудо. ҳамин қариб 10 намуди варзиш мо баромад мекардем. Кадом намуди мусобиқа мешид, мо мерафтем, фақат устод меги мебурд. баъд аввалин муҳорибаи ғайрикасбии ман соли 2015 буд. ҳамҷа моро ҳамчун чӣ хел бигем, ба қавли забони русӣ меган тёмный лошадка. Ба воситаи ту ба эсои хушона бояд боло баранд ва ё ҳам хиёл кардан ки мисол моро мағлуб мекунанд, боло мераванд. Не ки худо ба шукр ки мо дар ҳамҷа ғолиб шудем. баъд дар ҳамун лигаи OFC ки дар шаҳри Ярослав гузашт, ҳамҷа 2-3 бои дига баромад кардем. Дар корномаи профессионалии шумо ман тамошо кардам, тақрибан то 10-11 муҳорибаҳои аввалтона профессионалида ягон бох надоштед. Тақрибан то 11-0 рафтед. баъдан чӣ шуд ки як бора дар карьераи шумо мағлубиятҳо сабт шуданд? аввалин мағлубият соли 2019 буд ки аз ҷониби Юнус Юлоев, ки вай варзишгари чӣ хел бигем гӯштингир буд. стойка мақсад росто ҷанг намекард. мо чӣ хел бигем мо росто бисёр ҷанг мекунем. ҳамо мақсад
вай преимуществои вай бисёртар дар гӯштин буд. Ман гӯштини ҳамин кӯдаким дӯст намедоштам. Ростӣ ба ҳамон хотири мусобиқаҳое ки гӯштин мешид, ман намерафтам, баромад намекардам. Хай мақсад мо дар хаёлмон набуд ки мо муҳорибаи касбӣ баромад мекунем, не ки дар муҳорибаи касбӣ гӯштин мақсад яке аз нақши муҳим бозӣ мекунад. Ба ҳамон хотир аз ҷониби ҳамон Юнус Ёлоев мо мағлуб шудем. аввалин муҳорибаҳое ки дар ӯ шуморо гонорар доданд, ба ёдтон аст кадом муҳорибаҳо буд? Гонорари аввалинтон чанд қадар ва уро дар чӣ сарф кардед? Гонорари аввалини мо рости гап ҳозир бигем сифрша хеле хандовар аст, ба хотире ки моро ҳамраам ваъда карданд, бо ҳамраам надоданд. Мақсад 7,000 рубл бигем баромад кардан буд. Агар победа мешид, случаи победа бо 14,000 рубли русӣ моро ваъда карда буданд ҳам ширкати UFC, ки ҳамраам ба мо надоданд. И дар кадом муҳориба буд? Кадом сол? Муҳорибаи аввалине ки ман дар ҳамон иштирок кардам. Хай ростӣ барои пулашам аввал барои пулаш набуд мисол мақсади баромад кардан. Ман ҳавас доштам муҳорибаи ғайрикасбида. Муҳим барои ман пул набуд аввалам чиёш. Баъд уста ки вақте ки мо дар лигаи Ахмад контракт бастем, гӯем гонораргирӣ мо аяму давра сар шуд. Гонорари хубтаринтон чанд қадар буд ва дар чӣ сарф кардин тақрибан? Гонорари хубтарин мо аму чӣ хел бигем муҳорибаи сол эълон кардан. Бо муҳорибаи яке аз бойҳои хубтарин бои вечер мегӯянд ку ҳам хай гонорар буд, ҳам бо $50,000 барои беҳтарин бои шом мегӯянд барои вай дода буданд. Хай бо муҳорибае ки сол эълон кардан бо дараҷа алоҳида бо гонорар ихтиша доранд. Хай дар чӣ истифодаш мебаред дар зиндагӣ, дар пешравӣ? Аки хел бигем муҳорибаи пешаи и вақте ки чӣ хел шумо гуфтен гонорар ай кадом вақт гирифтана сар кардем, ҳамон баъди бое ки мо дар Имран Букуев ки баромад кардем, аз ҳамон ҷо уже гонорарои соз мода бо контракте бо условияи хуб мо ки чиз кардан. Аввалин пешравӣ ки бигем дар зиндагӣ кардем, и барои ман муҳим хона буд ки дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. Аз кӯдакӣ, айёми кӯдакӣ ки ман шихел ки дар ноҳияи Дурдаст ки калон шудагӣ будам, ҳамсояи мо хел бигем шароитҳояшон хубтар, нағзтар буданд. Вақте ки таътили тобистона мешид, ваё меомаданд Душанбе, мисол лагерҳо мерафтанд. Мо ҳам шароитҳо набуд, дар мо ростӣ ҳамон шароитҳо набуд. Вай вақте кӯдак чӣ хел меоянд бо нақл мекунанд, мо даиш каруселҳо шиштем, инҷа рафтем, инҷа рафтем. Мақсад ҳамин чизо чӣ хеле бошад набошад, кӯдак дар дили ман ҳамун айёми кӯдакӣ мондагӣ буд ки ман бояд пеш аз ҳама ақаллан дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт ақаллан як хонага дошта бошем, ки падар модари худман бояд пойтахт шаҳр бояд барем, барое ки хай чӣ хеле ки аст дар ноҳиё, дар деҳот зиндагӣ дар мушкилтар аст. Ба ҳам хотир дар ҳамин кӯдакӣ ҳамин фикр буд ки аввалин пешравӣ ки дар зиндагӣ кардам, ҳамин хона буд барои ман муҳим, ки соҳиби хона шудем. Дар ҳоли ҳозир қаҳрамони имрӯзаи UFC Раислом Махачева аз нигоҳи шумо кӣ метавонад шикаст батад? Кӣ ҳамин имкониятро дорад? Варзишгаре ки дар қадшон машқ мекунад, Даниэл Карме комментария кард ки ҳозир ислам ай ҳабибда сахтарай, бигем пурқувваттарай. Хиёл мекунам ки 5 солаи охир ислам ай он кас шикаст дода наметавонад. хатарноктарин варзишгари имрӯзаи тоҷик шумо худтон ҳамчун як варзишгар киро ҳисоб карда метавонед? Ростӣ дар мо варзишгарои мо бисёранд, не ки ман ҳамин хатарноктарин дар назари ман Беҳрӯз Зуҳуров аст. Мақсад аз ҳисоби опытш бигем, аз ҳисоби чӣ хел варзишгар вай метавонист ки мақсад зиёдтар нишон бида.
яке аз сабабу намедонам аз чӣ сабаб бошад хела шид баромад накардестай. як саволи дига, масалан шумо дар ташкилоти Асия яке аз варзишгароҳе ҳастед ки дар ба фикрам рейтинга ҷои дуюмда меистед дар вазни худатон. чаро бо ҳамин қадар имконияте ки дорен UFC намеравед? рости гап ҳамин савола бисёр мада метиҳанд, барое ки медонанд ки агар ман шахсан дар UFC баромад кунам, бисёртар метавонам нишон бидам. Мисол барое ки бар мухлисо ҳамин стиле ки ман муҳориба мекунам барои мардум бисёр ҷолиб аст. Ба ҳамин хотир ин савола бисёр метиҳанд ба ман. Шахсан ман нияти ҳамус рафтан надорам ҳозирашда. ба чӣ хотир? Ба хотире ки гонорарое ки барои ман, условиёе ки мара Асия метиҳад, ҳеҷ вақт UFC барои ман дода наметавонад. Ба ҳамин хотир чӣ хел ки мода меган дарахта мешинонӣ, бояд мева шавад чаши. мо дарахта шинондагим, ман 10 сол ман дар ҳамин лигаи Асия сарф кардагим, ҳамун бигем ҳамун дарахт ози вақти меватии шавад. Чӣ хел ки оз мо меваи ҳамира ночашида бо дигар лига мерем. Шояд ягон вақт агар барои таърихи худам агарчи нарам, агар ихе бигем ҳозир желани рафтан надорам. баъзеҳо мегӯянд ки масалан дар UFC варзишгароҳ чун наметавонанд чӣ хеле ки дар ин лигаҳо нишон метиҳанд, ки нишон дода наметавонанд ҷо соперникҳо ё ки рақибошон бисёр сахт аст. Дар UFC? Бале, дар UFC хато мекунанд. Кадом меган ира хато меган. дар Асия, дар лигае ки мо баромад мекунем, варзишгарош чӣ хел бигем хатарноктар аст, чем дар лигаи UFC. барое ки ҳар як бое ки Асияро ба UFC муқоиса мекунӣ, боёи бисёр ҷолиб, бисёр зрелищни мегзарад, чем UFC. мухлисои тоҷик чӣ хеле мухлисишон чӣ хеле эҳсос мешавад? Ба боварии комил мегӯям ки мухлисои тоҷик яке аз мухлисои беҳтарин ҳастанд, барое ки ё як бор не даҳҳо бор доказат карданд ки ҳамин мухлисӣ кардани худшона нишон доданд. барое ки ҳамин лигаҳом чӣ хеле ки барои ман муҳориба метиҳам фақат дар Москва, барое ки тоҷико ҳамин зале ки мисол 5000-6000 одам мебиёяд, ҳамин 3000-уш точно бигем мухлисои тоҷико ҳастанд. дар мусобиқае ки тоҷик баромад намекунад, мерай ҳамун толорошон холӣ ҳастанд. ира ахирон мусобиқае ки муҳорибае ки ман қатъи Алан Гомеш атминид шид, дар ҳамунҷо мо мушоҳида кардем, ҳис кардем ки мардуми тоҷик действительно бисёр меоянд. Турнире ки ягон тоҷик баромад мекунад, дар онҷо хеле бисёр тоҷикон. ҳамин роҳбарои ташкилотҳо чӣ назар доранд нисбати ҳамин? И бигем барои ҳамон тоҷикоро бисёр бой метиҳанд. Агар не мегӯм ку барои ваё ягон чизи дигар плюс надорад беғарзи ҳамин мухлисошон. Мисол ба ҳамон хотир тоҷикоро дар лигаи мо ҳозир где-то 5-6 та боец ҳаста бигем варзишгарое ки ҳозир баромад мекунанд айни ҳол. ба ҳамон хотир тоҷикоро дар ҳамон шаҳрҳое ки Москва бигем бисёртар кардода мемонанд ки мухлисоро бисёртар ҳамон турнирошон ҷолиб бигзарад. имконияти Фаридуна чӣ хел мебинед дар ҳамин муҳориба? шумо рақибша мешиносед ба фикрам? рақибша мешиносем. мо дар ҳамин ахирон мусобиқае ки ман бояд баромад мекардам, мо тамрин ма дар ҳамон Чечнистон, Чечня гузаронда будам. вай ҳамон варзишгари Чечня аст ку. ба ҳамон хотир ман вая медонам, мешиносам. Фаридунам мешиносам, барое ки мо аз як клуб ҳастем, як толори варзишӣ ҳастем. ба ҳамон хотир шанс 100%. ба ҳамон хотир ягон самнене нест. Агар ягон форс-мажор нашавад, хеб гем Фаридун 100% пирӯз мегардад иншоалло. аз нигоҳи шумо топ 3 варзишгари беҳтарин аз тамоми ташкилот, аз тамоми вазнҳо? хиёл мекунам ки номери 1 ҳозир ҳамон Ислам Махачевай
тапуре озина бо баромад беҳад мада маъқул шида чиш баъд Пётрян ягон бор шудааст ки шумо дар ҷангҳои кӯча иштирок карда бошед? ҷангҳои кӯчагӣ мо хай ба ҷанг калон шудагим хотирмонаш ҳамин буд ки вақте ки ман талабаи мактаб будам ҳамсоямон уже студент буд дар ҳамҷо чихе гапомон гирехта ҳамҷо вақте ки маяташ мезанам таги чашмаш сиёҳ мешавад вай пагашта туй дошта вақте падарам чихел мегӯянд файрод мекунанд ҳамсояам дар мерава мебинад ки ямо шаб очки сиёҳ мондагия даст ов мегира баъд отам дарак надора и кор баъд мега чӣ кор кард мега оли афтоб набаромада сари рӯз қатӣ хашмгин мега ки бо механди мақсад масхара мекунӣ мега вай хиёл кард ки отама дарак дора и кор баъд ҳамуҷа аками хотирмон ҳамиш буд ки мисол ба сари арӯз очки қатӣ рафтагия. Киҳо буданд дар хонаводаи шумо ба варзиш машғуломанд? ҳамин характери варзиши шумо аз куҷо пайдо шуд? Дар оилаи мо варзишгар ягон кас набуд. Ростӣ падарам маълим буд, чил бигем дар мактаб миёна. Падарам варзишгарам будагӣ нест. Хиёл мекунем ки баъзе моментҳое мешаванд ки ай поколение меоянд. Мисол наоз ман варзишгарам, мумкин фарзандаи мо варзишгар нашавад. Масалан ҳамин варзиш ки шумо интихоб кардем ки варзишҳои хатарнок аст. ҳамин падар модаратон тамошо мекунад ё умуман ҳамин модаратон тамошо мекунад? Чӣ мегӯяд дар бораи ҳамин? Рости аввал ман ҳаракат мекардам ки нагӯшон тамошо накунам ба хотир ки модар чӣ хел ки бигем нагем модарай хай падар серавно бо камтар вай мард аст модар не ки ай рӯзе ки уже медонад ки мо хе баромад мекунем хай зиқ мешиданд давлениашон баланд мешид доим ҳамсоё духтур меомад дар хона меистод мисол чӣ хел ки мегуфтем тамошо накунем серавно мегуфтем ё мориба мерӯзай мегуфтем ки 5 рӯз баъдай не ки серавно ҳамсоё меоянд мерасонанд тамошо мекунанд хичам ҳис мекард. И вақтҳои аввал буд не ки вақтҳои ҳозир уже пул ки меёрӣ дигам ё бачаам задам меги ба ҳам хотир пеш ҳамин хел буд ки хай давлени мақсад баланд мешиданд фишоршон баланд мешид. ҳозир уже хиёл мекунем ки омӯхта шудаги ранги пеш ки сахт мегирифтанд ҳозир сахт намегиранд хаб мекунанд тамошо мекунанд. Не ки ҳамин моҳорибаи охирон ман рости падарам якҷоя тамошо карданд дар ҳамин якум раунд бигем модар уже тоқат накард мега ба хонаи дигар рафт дар дигар хона шиш мега дар болои ҷойнамоз мега вақте мега бағҷа овоз дод заданд баъд фаҳмидам ки мридаид баъд омада мега варзишгарои моро мешиносед масалан варзишгарои дигари мо ки нав UFC рафтан ба монанди Нурулло ва Муино ё ки Самандар ин бачаҳое ки талант мегӯянд ояндаи ҳаминҳоро чӣ хел мебинед? Имкониятҳои кадомаш бештаре? баъзе бачаҳое ки ҳастанд ки мақсад беҳад меҳнати сахт кӯшиши ғайрат дисциплина ҳама тарафа доранд не ки шанс надоранд. Яке мисол Самандар Муродов ман дар ҳайратам ки ҳамон бача майна мисол мо варзишгаро мусобиқа дорем мусобиқа мегзорем ямо нимо меем дам мегирем мисол ба зал намерем тамрин намекунем не ки вай 24 соат хиёл мекунем ки дар залай не ки хай ҳамин рашк чихе ки ҳозир нашидеса яке аз варзишгаромон ки Хуршед Назаров аз он ҷумла ҳамин хел меҳнат мекунад. Доробшон Абудов мисол вайам жда дорам UFC-ра Самандарам UFC-ра жда дора. Ман хотир мегӯям ки ин варзишгаро шанс доранд не ки возможност надоранд. Агар ман хиёл мекунам ки уҷа бираванд дастоварҳои беҳтарин расӣ мегардам. Ман тақрибан тамоми муҳорибаҳои шуморо тамошо кардам ва то тамошо мекунам. Як чиза ҳайронам масалан бо ҳамин қадар муваффақият бо ҳамин қадар номдор шуданатон пеш аз номи шумо ягон лақаб нест. Ягон лақаб қати шуморо эълон намекунанд. Чӣ ба хитон намехоҳед то ҳамин рӯза ё ки аввалш ки ростӣ ман хидмам намехоҳам
аки ая варзишгар худаш вобастагӣ дорад. Агар худат бихоҳӣ мақсад мегӯӣ, мисол мегӯям, не ки ман ҳамин чиза намехостам. Ростига ба ҳамон аввал чанд бора маро пешниҳод карданд ки биё ягон мақсад лақаб монем. Ман гуфтам ки мақсад номи худам зеботарин ном барои ман лақаб чи дар кора. барои маро бидонанд ҳамчун ҳамо ба ном бишиносанд. мақсад аммо барои баъзеҳо фикр мекунам ҳамин лақабшон аз номи худашондам бузургтар шудааст. Барои мисол ҳабиб, барои брендшон, барои баъзе размкорое ҳастанд ки номшон ҳамин лақабшон ки аз номшон бузургтар шудааст ва ин барошон як таҳрик метавад, мотиватсия метавад. Шумо намебинед ҳамин ҷиҳата дар худатон? рости ман ҳамин чиз вообще чиз надорам, ҳавасам надорам. барое ки ман медонам ки варзиш умри кӯтоҳ дорад. мақсад ба ҳамин хотир ҳавасам надорем. ростига ба ҳамин чиза дорам. нақшаҳои шумо барои оянда чи аст? Чӣ нақшаҳо доред? дар карьера нақша ҳамин ҳозирашда бигем гран-при аст. мо беғайр аз гран-при ягон фикр, ягон нақша надорем. ахир дар зиндагӣ бигем, дар зиндагӣ хай ҳамин ман шахсан худам мехоҳам ки мо ҷавононро бисёртар ба варзиш машғул кунем, ҷалб кунем. ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳозир мо дида истодем ки кӯдако бисёрш мақсад бераҳа шудагианд. таблетка мегиранд, мисол чӣ коро мекунанд. ҳамин ай чӣ ҳисоб мешавад? Ай ҳисоб мешавад ки кӯдак уже вақти зиёд бекор зиёд дорад. кӯдак бояд ҳамавақт ягон корба машғул бояд бошад. ман шахсан худам как дусе диплом дорам. мисол ман хондагӣ, ман хонданро дӯст медорам. не ки бисёршам мебинам ки аз ҳамин ҳисобе ки ҳаваси хондан надоранд, раҳи варзиша қабул мекунанд. ба ҳамон хотир ман хиёл мекунам хеле ҷавоное ки ҳастанд қувват доранд, дух доранд, не ки ҳаваси хондан надоранд. мо мехоҳем ки ҳамон ҳавас, ҳамон дух, ҳамон энергияе ки ҳамо доранд бояд мо истифодашон барем раҳи рост қате ки мисол парчама бардоранд. давлати худмонам мисол дар дигар давлатҳо нишон битанд. мисол ҳаминро агар мо ҳаминро ба тариқи варзиш ҳамон қуввату ҳамон энергия, ҳамон духе ки ҳамо доранд мо ҳамин хел истифодаш набарем, вай мерава ягон каса корчазан мешавад, хулиган мешавад, баъд дигаву дигар кайфӣ мешавад, мерава. ба ҳамон хотир мо бояд ҳамхел ҷавононро мо бояд ҷалб кунем. баъд ҳам хавфш ба ватанам кам мешавад, мисол ҷиноятҳо кам мешавад. барое ки ҳамин кӯдакое ки бисёранд ҳамин ҳозир корчазан, кӯдаки дурӯзае ки мебинӣ дар дасташ корча мега фалон каса корча зад ё як варзишгар гар, барое ки зиёнаш мерасад. зиёнаш ба ҳам ба ватан мерасад, ҳам ба миллат, ба ҳама, ба ҳамсояш, ба падару модараш. ҳам падару модараш бечора мера гиря мекунад, пиштои аделда мегарда. ба ҳамон хотир мо ман мехоҳам ки ҳамхели ҷавоное ки ҳастанд кӯдакое, ира ай кӯдакӣ бояд мо ҷалб кунем ки ҳамон кӯдакое ки хоҳиши хондан надоранд бояд ваеро маҷбур кардан дар кор нест. маҷбурӣ кор ягон ҷо мегӯям ки худмонда як матал аст, сага маҷбур шикор бурда намешавад. ба ҳамон хотир ваеро падар модарҳое ҳастанд ки намефаҳманд, ҳаморо маҷбур мекунанд, расход мекунанд, дар бираванд бихонанд. мегӯянд не ки ҳамин хел ҳаста кӯдакое ки намехонанд, ҳавас надоранд. мо бояд ваеро маҷбур накунем. биёрем зал ҳамон қуввату энергияу духе ки ҳамо доранд мо бояд ҳамхел истифодашон барем. ҳам барои манфиати давлат мешавад, манфиати падару модари худаш мешавад, манфиати ҷамъият мешавад. ба ҳамон хотир ҷиноятҳо кам мешавад. ҳамхел бераҳгардӣ намекунанд, ба роҳҳои бад намераванд. меҳмони имрӯзаи мо буданд Аъзам Ғафуров. ба умеди музаффариятҳои дигар, то барномаҳои дигар, худоҳофиз.